Агар баланси бактерияҳои зараррасондарода зиёд шаванд, ин ба тамоми организм зарари худро мерасонад. Аввалан иммунитет паст мешавад, баъд системаи асаб. Зуд запор мешавед. Вазъи пӯсти бадан бад мешавад. Мӯйҳо тунук шуда мерезанд. Даҳон бӯи бад мегирад. Барои ҳамин пайваста бояд рӯдаҳоро баъд аз ҳама гуна бемориҳо ва истифодаи доруҳо кӯмак расонд. Лактобактерияҳо барои ҳазми хӯрок ёрӣ расонда, бактерияҳои зараррасонро нест мекунанд. Пробиотики кореягӣ дар дохили худаш дар як пакетикаш 3,5 миллион лактобактерия дорад, ки барои ҳазми хӯрок ва организм муфид мебошад. Пробиотикҳои холигии дорухонаҳоро нагиред, чунки дар дохили худ миқдори ками бактерияҳои фоидаовар доранд ва чанд маротиба қимматтар мебошанд. Барои муқоиса, яке аз машҳуртарин пробиотикҳои дорухонаҳои Россия Linex Forte-ро мебинем. Дар дохили пробиотики атомӣ 12 намуди бактерияҳо мебошад. Дар Linex Forte бошад 2 намуд. Дар пробиотики атомӣ 3 миллиард лактобактерия мебошад ва дар Linex Forte 2 миллиард. Арзиши пробиотики атомӣ чанд маротиба дастрас мебошад. Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. Иҷа ма як ҷо меҳмонӣ мерафтум, хеле эклер пирожне кардум. Баъд хостам ки барои шумо навор кунам. Иҷада чӣ хеле ки диде анами бакал қати 2,5 бакал ов рехтагим, якта сливичный маслои 200 грамма, баъд камтар намак, бо ҳами бакал қати 2,5 бакал орд гирифтагим. Иҷа 2 бакал орда бо якта ним ина чӣ хеле ки дидест дар дуруни бакал орда. Иҷа ови мо меҷӯша. Овмон ки ҷӯш омад, чӣ мекунем? Орда да ами мисол дегмон медозему, баъд тез мекӯбем, неким айрӯи пилта мегирем. Ма ордозима навор накардам. Чи вақте ки орда дохтӣ, айрӯи пилта мегирӣ, тез мекӯвӣ, хеле қиртак нашава. Чи баъд бо алови паста бо гашта дар болои пилта мемонию, баъд як 4-5 минути дигар дар болои пилта намихе мекӯвиш хамирта, мехелӣ хай бигем. Ва болои пилта ки гирифтем, мемонем, камтар хунук мешава. Хунук ки хунук неву дастат насӯза. Ба ма иҷа 9 дона тухм дохтагим. Тухмом калон нестай, майдача ҳа. Баъд тухмамни нигоҳ мекунӣ, мисол шитала нашава гуфта, як дона медозӣ, анамихе мехелӣ. Хамира анамихе мехелем. Чи вақте ки хамир тайёр шуд, уже худаш маълум мешава. Ана дӯстони азиз, хамирмон анамихе мешава. На шитала мешава, на сахт мешава. Хамири мо тайёр шуд. Ба ин хамирмона мегирем, чи специально мешок ҳастай барои ҳамин пирожни эклер. Ма ами мешока намедонам, 7 сол шуд. 7 сол зиёд шуд бигемам, хато намекунам. Ами мешока харидагим, қати насадкаш. Ана ҳами хеле пергаментни бумага мондуму. Ба ма майдача кардум, ки мисол ягонҷо бурданда чтобы хушруваки удоб нишава гуфта майдача кардум. Ба дӯстони азиз, ма дар вақташ хеле пирожнӣ мекардум, эклер мефурӯхтум. Хонада мекардуму баъд чӣ хеле ки гуфтум, мо дар Душанбе зиндагӣ мекунем, дар Профсоюз. Чи агар ки кадоме ки будона автовокзалда бузорча ҳастай, уҷада чизои домашнӣ мефурӯшанд. Ҳами хеле пирожниҳо мекардум, чи
аммо бозорчае ки домашний чизо мефурӯхтам выпечка ҳамҷа мебурдум чи мефурӯхтум нео савдогарода медодум ба ва ё мисол болошонда пул монда мефурӯхтанд. Баъд пеши хона монда гимназия ҳастай гимназия мебурдум уҷада мисол ошхона доранд уҷа талабо мехариданд бо чи бистриё буданд уҷада мебурдум медодум ғайраи и эклер бо ма пирожнӣ мекардум дигар намуд пирожниҳо мекардум мисол буданд одамое ки ден раждени доштанд срочный заказ мекарданд мисол штучный сита чилта ай чанд намуд гуфта бо чи бо досрочный заказ мешуд бо дарака бо 7 сол 8 сол пеш кӯдакон майда буданд дута кӯдаки майда ки 1 сола 1 сола буданд ам хеле тайёр мекардум мефурӯхтум ҳар коре карда ки бекор намешудем. Ина дӯстони азиз пирожниҳои ма уже тайёр шуд амхе майдачаи хушрӯ вақте ки як ҷо бурданда майдача барои чӣ мекунӣ ки мисол дар дастархон ҳамаи чӣ ҳастай ба мисол як газ мегиранд мондагиш уже ва ё хай серанд зиёдтӣ мекунад исроф мешавад гуфтам ман майдача кардам чӣ хеле ки дидес ин ҷоша баракуша шикоф кардум барои крем пур кардан кремам дӯстони азиз креми белария ҳай хай чӣ хел креме ки мисол маъқултонай шумо метавонед ҳамхелӣ кардан акамада осонтар як чи дар ин кремам зугушони малако дохтагиам агар зугушони малакои варёниам будозӣ бо бамаззатар мешавад ё хай чӣ хеле ки дидед дуруношу хеле холияя а болоҳошу хурустияше бо вақте ки крем пур мекунӣ ҳамихел мулоим мешавад ҳамихел хушхӯр мешавад ки ва хӯрданаш сер намекунӣ хай ба фикрам ки бисёритон медонед бо ман таърифи бад кардестам лекин хай ба таърифа меарзам ҳанам хеле дӯстони азиз ба рости гап ба фикрам ки ҳаматон уже аз ёд медонед иқа кардум ки натонистам мондаи бачидам анаи шоколадҳои болоша бачаи калоним карда гуфтам бачаҷон ёрдам бите ки дигар наметавонам рост истода ба нимша хай накардум ай ним зиёдша шоколад карда инаме хеле карда шоколадша бача хай ба ҳар ҳол мошоалло шудааст худора шукр фарзандҳо ҳастанд ёрдам метиҳанд хай дастшон дарда набинад анам хеле дӯстони азиз ба фикрам ки рецепти осонай шумо ҳам метавонед ки бикунед барои фурӯхтан бошад барои хӯрдан бошад барои тӯи тамошо мисол ҷоям мебарӣ бо ҳамон соҳибхона хурсанд мешавад анам хеле дӯстони азиз иҷа мо чӣ кардистем пирашки қоқак ҳамихел бисёр кардагием ки дастам калонай хай қатъи хоҳарам дукаса аялав пухтем аялав хӯрдем пеши ҳамин пилтада зивирабоида тар карда ҳамихел бамазза ису хурустияши бо яда ҳамсояда тақсим кардум иҷа хай чи хом шӯрбо кардагием дегда ҷӯшидестай кадоме ки авқот мехӯрад кадоме ки пирашки мехӯрад анам хеле дӯстони азиз иҷа баъд ана ҳамин мошоалло шукронахон и телехӯра не телемоай и ховай ҳамихел чишмош ҳои нигоҳ дорад бечораи кӯдак бояд говора дар хоб бошад хай ака говора нестай хеле говораҳои ҳозиразамон мондагием хай дигар кӯдакҳо ҳама дар мактабанд и чи ховай инам хеле нағма кардестай баъд агар хай худора шукр ай ман ҳастай ай хоҳарам ҳастай ва ё мебинанд ки и хеле ҷумидеста и бедорай гуфта ачон мекунанд мачак мекунанд мебардоранша дигар кӯдак яххова мешавад агар мо бошем ҷанг мекунем нарас гуфта ӯ кӯдак ховай чӣ хел ховай и чишмош алла нигоҳ дорад мегӯм не и ховай нарасе на ховш бурд ин мошоалло шудай мошоалло шукронаи мо калон шудай хай кадоме ки дар орзуи фарзандай
Худои туло ана ҳами хеле фарзандаш буд.